Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем ки ай ҳаматон миннатдорум. Як хеле шид бигем видеомон дар нархҳои билетҳоро нагуфта будем. Дар ин видео тасмим гирифтем ки нарх навои билета моҳи декабр, моҳи январа рубл кати прямой ва пересадка кати шумода расонем. Чун вақта номероя мемонам ки барои билет ай 8 саҳар то 11 метавонед телефон кунед, пурсед, иншаллоҳ ки бародаром ҷавоб метиҳанд. Ва агар як дақиқа стоп кунед, подписатсия ва лайка биҷиқем, мода дастгирӣ беҳтарин мешавад ки ай ҳаматон миннатдор мешем. Ва аввалан чӣ гуфтанем ки ҳозир нарх навои билета шумода мерасонам. Ҳамира бар назар бигирем ки билетай шояд ки пага ё ки пагаи дига қимат шава ё ки арзон шава. Мақсад билета ҳичи гуфтан намешава. Ва баъдан примерно мегирем моҳи январа мегум ай 10 то 20 ҳазор рубл. Баъд баъзе бародарҳо телефон мекунанд, якам дима мепурсанд ки ҳама вақт аввалу охири моҳ қимат мешава, барои ки бисёр билет мегиранд. Телефон мекунанд, мегӯянд 18 ҳазор 17 ҳазор. баъд дар комментария менависанд ки дар видео арзон гуфтем, дар телефонтон мекунем қиматтар. Барои ҳамин ай ҳама варианти хубаш телефон кунем моҳи декабр ё ки моҳи январ, ай ҳама арзонаш кадом числода бигем, нархҳоеш ки арзонай, мақсад баъзан числодай, иншаллоҳ ки бародаром меган. Ва як дақиқа нархи билетҳое ки шаҳрҳоеро ки намегем метавонед телефон кунед, пурсед. Мақсад ҳозир ман нарх навои Москва Тоҷикистон ба Москваро мегем бигем. Нархҳоеша ки намегем, мисол кадом шаҳре боша, Узбекистонай, Қазоқистонай ё ки Истанбулай, Армения, кадом шаҳре боша ё ки ай кадом шаҳри Россия боша, иншаллоҳ электронӣ мегирем. Вақти регистратсия гузаштан паспортона нишон метаҳем, мегзарен мерен. Хоб, мегем нарх навои билета, иншаллоҳ ки ҳаракат мекунем оддӣ карда фаҳмонем. Моҳи декабр қимат чидагиай бигем ки дар ӯ видео ман гуфта будем ки моҳи декабр ай сентябр, октябр, ноябр мегирифтанд ва бигем одамҳорам бисёр рафта истиянд, ай ҳамин сабаб қиматтарай. Дар ҳамаи авиакассаҳо бо метавонед ки хутонам телефон кунед, пурсед. Москва душанбе прямой рейс моҳи декабр ай 20 ҳазор рубл то 25 ҳазор рубл, пересадка кати ай 16 ҳазор рубл то 23 ҳазор рубл. Москва Куло прямой рейс ай 16500 то 21 ҳазор рубл, пересадка кати бигем варианти хуб надора, қиматтарай ай прямой да. Москва Бухтар прямой рейс ай 23500 рубл то 30 ҳазор рубл, пересадка кати ай 22 ҳазор рубл то 23500 рубл. Москва Хуҷанд прямой рейс ай 14 то 20 ҳазор рубл, пересадка кати ай 12.5 то 18 ҳазор рубл. Ва нархҳои ай душанбе ба Москваро мегум баъдан моҳи январа. Душанбе Москва ай 13 то 14 ҳазор рубл, прямой рейс, пересадка кати ай 10 то 11 ҳазор рубл. Кулоб Москва прямой рейс ай 13 то 14 ҳазор рубл, пересадка кати надора бигем. Бухтар Москва прямой рейс ай 13 ҳазор рубл то 13.5 ҳазор рубл, пересадка кати ай 11.5 то 12 ҳазор рубл. Хуҷанд Москва прямой рейс ай 14 ҳазор рубл то 15 ҳазор рубл, пересадка кати ай 11 ҳазор рубл то 12 ҳазор рубл. Ва моҳи январа мерасонам, бигем назар ба декабра моҳи январ арзонтарае. Ва чӣ хел ки аввал гуфтам, ҳозир вариантҳои пересадка надора, фақат прямой рейсоша мегум. Москва душанбе ай 10 ҳазор рубл то 20 ҳазор рубл, бигем ки 20 ҳазоре ки ҳаста якам дуюм дай, арзонош байн охири моҳ дай. Москва Кулоб ай 12500 то 16 ҳазор рубл, Москва Бухтар ай 11.5 то 20 ҳазор рубл, Москва Хуҷанд ай 12 то 16 ҳазор рубл. ва душанбе Москва Кулоб, Москва Бухтар, Москва моҳи январ да ай 13 то 15 ҳазор рублай, Хуҷанд Москва ай 15 то 15.5 ҳазор рубл. Хоб, ҳамиқа маълумот умедворам ки фаҳмонда тонистагиам. боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед, боше ҳама вақт. Миннатдорум ай ҳаматон.